ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш пресс-конференсияи турнири UFC 294 баргузор гардид ва мо ҷойҳои асосии ин пресс-конференсияро тарҷума карда пешкаши шумо мекунем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. дӯстон, як хабари беҳтарин барои шумо, махсусан барои шахсоне ки орзуи ба амрико рафтан доранд. Чӣ гуна ки медонед, аллакай пур кардани анкетаҳои грин-карта барои амрико рафтан оғоз шудааст ва акнун шумо имконият доред ки ба амрико сафар кунед. аммо барои бехатогӣ пур кардани анкета ва шанси худро зиёдтар кардан ба шумо шахсони мефаҳмидагӣ яъне мутахассис дар кор аст ва мо ба шумо як бародари худро тавсия медиҳем ки ӯ дар ин соҳа тӯли чанд сол аст ки кору фаъолият мекунад. ин бародари мо ба ҳамаи саволҳои шумо ҷавоб дода анкетаҳои шуморо бо нархи арзон пур мекунад. барои ҳамин рақамҳое ки ҳозир дар рӯи экранҳои худ мебинед ба телеграми ин бародар муроҷиат кунед ва шанси худро аз даст надиҳед. ки якум савол дорад? савол ба Ислам Махачев. ба Абу-Даби баргаштан ва дар ҷанг бо Алекс фаворит будан чӣ қадар хуб аст, чунки барои ӯ ин замини душман аст. беҳтарин аст. ба одамон нигоҳ кун, онҳо ҳамаашон маро дастгирӣ мекунанд. гӯш кун, аз дафъаи гузашта дар Австралия ҳамаи чиз тағйир ёфт. акнун ҳамаи чиз дигар гуна аст. ба Ислам ҳамаи бартариҳо дар кор аст. ӯ танҳо оиди ин чиз фикр мекунад. ба ман ягонтаи ин чизҳо дар кор нест. ман ана ин чизро дорам ва ин аз ҳама асос аст. ба ту дар кор нест, ба ман дар кор аст бародар. ман ба малакаҳои худ такя мекунам, на ба мухлисон ё ягон чизи дигар. ҳама медонанд ки ба ту чӣ дар кор аст. танҳо пул тамом. Ислам, аз ту пурсидан мехостум. дирӯз дар медиа конференсия ту гуфтӣ ки Алекс ба инҷо танҳо барои пул омадааст. ту боварӣ надорӣ ки ӯ ба инҷо барои соҳиби камарбанд шудан омадааст? гӯш кун, ӯ чиро риск мекунад? ягон чиз. ӯ дар инҷо танҳо барои пул кор кардан омадааст. ӯ камарбанди худро дар байн намемонад. ман дар инҷо ғалабаҳои пайдарҳами худро, камарбанди худро мемонам ва ман ғолиб мешам. то вақте ки ман дар ин ҷоям, ӯ ягон вақт чемпиони вазни сабук намешавад. ман дар ин бора як чиз гуфтан мехоҳам. намедонам ки ӯ чӣ гуна фикр мекунад, аммо ман доимо бохтои худро маҳкам кардан мехоҳам. ин чиз маро аз дарун месӯзонад. ман бой додам ва ин чиз барои ман дарднок аст. акнун ман ин корро дар 12 рӯза муҳлат кардан мехоҳам. ман ин ҷангро қабул кардам ва ман тайёрам ки шоу ташкил кунам. ту бояд барои ин чиз ба ман раҳмат гӯӣ. ман метонистам ки дигар рақибонро интихоб кунам. мо гамро дорем. оре, ҳамаи онҳо барои муҳорибаи унвонӣ тайёр буданд, аммо ман ин имкониятро ба ту додам. ба одамон ин реваншавқувар аст. барои ҳамин шоу ташкил мекунем. танҳо раҳматгӯй тамом. Ислам, ту гуфтӣ ки дар якум ҷанги шумо ту ӯро ҷиддӣ қабул накардӣ. аз ҳамон муҳориба ту барои худ чӣ омӯхтӣ? гӯш кун, албатта ки ӯ ҷангвари сахт аст. агар ту ӯро фавран шикаст додан хоҳӣ, пас ту бояд тайёр бошӣ ки ӯ таслим намешавад. ӯ тамоми 5 раунд меҷангад. фарқ надорад ки дар чанд рӯз мебарояд. ӯ меҷангад ва барои ҳамин мо муҳорибаи хуб нишон медиҳем ва ҳама онҳое ки ин ҷангро тамошо мекунанд қаноатманд мекунем. Алекс, вақте ту мешунавӣ ки ӯ мегӯяд ки ту ба инҷо танҳо барои пул омадаӣ, оё ба фикри ту ӯ боз туро ҷиддӣ қабул накарда истодааст? не, ман ин гуна фикр намекунам. ӯ худи ҳозир гуфт ки медонад ки ман таслим намешавам. медонад ки ман профессионалам ва ман доимо барои ҷангидан мебарам. ман боварӣ дорам ки яке аз беҳтаринҳо дар ҷаҳонам. боварӣ дорам ки ман беҳтарин дар ҷаҳонам. барои ҳамин ман тайёрам. ман дар ҳама ҳолат ба зал омада метонам, кадом вақте ки набошад, ва медонам ки худро хуб нишон медиҳам. бале, дар инҷо бисёр чизҳо дар байн аст, аммо мо барои тамошобинон шоуи зебо ташкил мекунем. барои шумо Абу-Даби, бесаброна интизорам. шумо ҳар дуятон гуфтем ки ин дафъа барои финиш меравед. ба фикри ту ин муҳорибаи техникӣ мешавад ё ин ки шумо баромада зарбазанӣ мекунед ва мо финишро мебинем? албатта ки ин ҷанги сатҳи олӣ мешавад, аммо ман фаҳмонда додам ва онҳо ин чизро хуб медонанд ки ман худро эҳтиёт намекунам. ман ин чизро ба худ иҷозат намедиҳам. ман барои куштан мебарам. ман бо нияти куштан ё мурдан мебарам. Ислам, ту ин ҷангро чӣ гуна тасаввур мекунӣ ва аз якум муҳориба фарқият дар чӣ мешавад? якум маротиба пеш аз ҷанг бисёр корҳо буданд, аммо акнун ҳамаи чиз дигар аст. метавонед ҳатто аз Дана пурсен. Дана, гӯй ки ҳамон рӯз кадоме аз мо вазнинтар буд. ин дафъа ҳамаи чиз дигар гуна аст ва ман кӯшиш мекунам ки ӯро фавран шикаст диҳам, чунки баъди якум ҷанг бисёр саволҳо пайдо шуданд, лекин ҳамааш дар инҷо ба анҷом мерасад. ҳамаи ҷавобҳоро ман ба шумо рӯзи шанбе медиҳам. Усман, дирӯз ҳамзат гуфт ки ӯ версияи нави туст. ӯ iPhone Pro аст, ту боши iPhone 5. оё ту дар стили ҷангии худ бо ӯ ягон чизи монанд мебинӣ ё не?
бале ӯ сахт аст дар гӯштин, дар греплин, дар зарбазанӣ. аммо чӣ гуне ки ман гуфтам фарқ надорад. айфони нав ё айфони 5 онҳо ҳардуяшон занг мезананд, ҳардуяшон кор мекунанд ва наваш метавонад ки дар ҷайб нағунҷад. ба фикри ту ӯро чӣ гуна манъ мекунӣ? ин тӯфоне ки ба сӯи ту меояд. дар ин ҷо феъли ман зидди феъли ӯст. мо ба он ҷо мебароем ва чӣ гуне ки Шон Стрикланд мегӯяд, моро рақси мардона интизор аст ва вақте ки феълҳои мо вомехӯранд, мебинем ки кӣ якум таслим мешавад. ту ба ин ҷо барои рақс кардан омадӣ, аммо бошум барои куштан. ана фарқият. ман дар қафас рақс намекунам, ман рақибро куштан мехоҳам. ман барои чеҳраи туро шикастан мебарам, бародар. ҳамзат, ту бояд ки зидди Коста меҷангидӣ. оё ба фикри ту камару рақиби сахттар аст? барои ман фарқ надорад, сахт, суст. ман дар ин ҷо барои ғолиб шудан омадагиам. барои ӯро шикастан, пул кор кардан, хурсанд шудан ва ба пеш ҳаракат кардан. ба фикри ту баъди шикаст додани камару ту исбот мекунӣ ки яке аз беҳтаринҳо дар ҷаҳонӣ, дар ҳоле ки ин оғози карьераи туст. ман аллакай беҳтаринам. ислам, суханҳои мухлисон чӣ қадар туро нороҳат мекарданд. онҳое ки фикр мекарданд ки вол ғолиб шуд ва маҳз барои ҳамин ту ин реваншро мехостӣ. не, ин чиз маро нороҳат намекунад. ман ӯро аллакай шикаст додам. ман ҳамаро фавран шикаст додан мехоҳам ва ман медонам ки одамо интизор буданд ки ман ӯро дар якум муҳориба фавран шикаст медиҳам. аммо ӯ сахт аст. ӯ ба ман муҳорибаи хуб ва вазнин дод. ва боз пеш аз ҳамон ҷанг якчанд чизҳои дигар буд. аммо дар ин ҷо ҳамаи чиз ба фоидаи ман аст. вақти зиёдтар аст. кадом чизҳо кани гап зан? гӯш кун, турнир дар Австралия соати чанд оғоз шуд? 5 саҳар? чӣ дар 5 саҳар? ту гуфтанӣ ки ба ту 30 соат камӣ кард? барои худбарқароркунӣ ба ту чанд соат дар кор аст? ба ман ҳамон қадар вақте ки доимо медиҳам. барои ман ин чизҳо дар кор нестанд. ман ҳамин хел тайёрам ки бо ту ҷангум. ба ту ягон чиз дар кор нест ба ғайр аз пул. ҳама хуб медонанд ки ту ба ин ҷо барои чӣ омадаӣ. боз ту мегӯӣ ки ман баҳона накобум. ба одамо гӯй ки чӣ қадар пул илова карданд, то ин ки ту барои ин ҷанг розӣ шавӣ. чӣ? ба ту чанд пул доданд? фарқаш чӣ? ғам нахӯр. гӯш кун. акнун фаҳмо. эй, ту оиди чӣ гап зада истодаӣ? ман дар ин ҷоям дар формаи беҳтарин ва ман бо ин саги ҷангиям. намедонам ту ин чизро дида истодаӣ ё не, аммо ман барои шоу ташкил кардан тайёрам ва ман дар ҳама ҳолат ба худ боварӣ дорам. ба ман 10 соати иловагӣ барои худбарқароркунӣ дар кор нест. ту такя бар он дорӣ ки дар замини худ дар назди мухлисони худ баромад мекунӣ. 10 соат зиёдтар барои худбарқароркунӣ дорӣ. ман танҳо ба малакаҳои худ такя мекунам, тамом. савол ба камару. дирӯз ҳамзат гуфт ки гӯштини кӯҳистонӣ аз гӯштини амрикоӣ зуртар аст. барои ман шавқовар аст ки ту аз ӯ чӣ интизорӣ вақте ки қувваозмоии шумо ба гӯштин мегузарад? мо гӯштин намегирем кӯ, мо меҷангем. барои ҳамин фарқ надорад ки гӯштини кӯҳӣ аст ё гӯштини шветсиягӣ. фарқ надорад. мо ба он ҷо баромада ҳамаи малакаҳоро омехта мекунем. ман аллакай гуфта будам ки шояд ман зарбазани беҳтарин нестам, греплери беҳтарин нестам, аммо оиди омехта кардани ҳамаи ин чизҳо ман беҳтарин дар ҷаҳонам. барои ҳамин ту бой додӣ, а? барои ҳамин ту 2 ё 3 маротиба бой додӣ. барои чӣ? агар ту беҳтарини чаро ки бой додӣ? 2 ҷанги охирони худро бой додӣ кӯ. чунин корҳо мешаванд. ҳаёт ҳамин аст. аммо чунин мегӯм. аз ин ҷо гуфта мешавад ки ту беҳтарин нестӣ. чӣ? ман мегӯм ки агар ту беҳтарин дар ҷаҳон бошӣ, пас ту набояд ки бой диҳӣ. барои чӣ ту бой медиҳӣ? ту ҳақӣ, аммо медонӣ ки ин як ҳиссаи зиндагии мост ва ман маҷбур мешавам ки ин дарсро ба ту омӯзонам. ту ҷангвари хубӣ, лекин дар сатҳи ман нестӣ. боварӣ надорам ки ту ба ман ягон чиз ёд дода метавонӣ. ту пир шудаӣ. майлаш, ҳамин гуна фикр кун. вақти он расидааст ки ту мураббӣ шавӣ. саломатии худро нигоҳ медорӣ. ин чиз барои ту хубтар аст. саломатии худро нигоҳ медорӣ.
ислам дафъаи гузашта дар Австралия ту гуфтӣ ки зарбазании худро нишон додан мехоҳӣ, волкро ба нокаут равон кардан мехоҳӣ. Ин дафъа нақшаи ту чӣ гуна аст? медонӣ, ман кӯшиш кардам, аммо ин шахс хеле сахт аст. ман кӯшиш кардам ва ба ӯ якчанд зарбаҳои сахт задам. барои ҳамин ин дафъа шояд кӯшиш мекунам ки ӯро нафасгир кунам ё ин ки ягон усули дигар, аммо ман кӯшиш мекунам ки ӯро фавран шикаст диҳам. бовар кун. савол ба Ислам Махачев. Ислам, агар ба ту 11 рӯз пеш аз муҳориба занг мезаданд ва муҳорибаи унвонӣ дар вазни нимёна зидди чемпион пешниҳод мекарданд, ту ин пешниҳодро қабул мекардӣ ё не? нигоҳ кун, ҷойҳои мо гуногун аст. ман ӯро аллакай шикаст додагиам ва ӯ ягон чиз аз даст намедиҳад. ӯ аллакай дар ман бой дод ва ман барои шӯхӣ нагуфта истодам ки ӯ барои пул кор кардан омадааст. ба ӯ пули калон пешниҳод кардан ӯ омад. ӯ ягон чизро дар байн намемонад. ӯ аллакай дар ман бой дод. ғалабаҳои пайдарҳам надорад. танҳо пул тамом. агар ки ман дар чунин вазъият ба монанди ӯ мебудам, пас ман 100% қабул мекардам. вақте ки ба ман дуюм шанс медиҳанд. ки бо савол дорад? ман савол дорам. Ҳазбулла, рӯзи шанбе ту киро мухлисӣ мекунӣ? дар ҷанг киро мухлисӣ мекунӣ? ташаккур ки имрӯз ба Абу-Даби омадем. ҳозир мо ҳамаи чизҳоро мегирем ва муҳорибаи рӯбарӯ ташкил мекунем. пагоҳ дар вазнкамкунӣ вомехӯрем.